дар бинои сохтмонаш нотамоми меҳмонхонаи Сомониён дар хиёбони маркази Душанбе сӯхтор ба амал омадааст. Шоҳидон гуфтанд, сӯхтор субҳи 4 ноябр сар зад ва худ хомӯш карда шуд. ва дӯстони азиз, салом ба бинандагони Хабар ТВ. Ман Навиҷо Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. дар наворҳое ки корбарон ба мо фиристоданд, дида мешавад, ки маҳаллаи сӯхтор дуди ғафс ба ҳаво мепечад, то ба ҳол сабаби сӯхтор маълум нест. сохтмони меҳмонхонаи Сомониён беш аз 10 сол боз идома дорад. вакилони парлумони Тоҷикистон воридоти маҳсулот барои сохтмони ин биноро чанд дафъа аз пардохтҳои гумрукӣ ва молиёт озод карданд. то ба ҳол маълум нест молики бино кист, вале расонаҳо дар гузашта ишора карда буданд, ки ба наздикони яке аз мақомҳои баландпояи кишвар тааллуқ дорад. ба навиштаи хабаргузории Азия Плюс, фармоишгарои сохтмон дар дастгоҳи Раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва иҷрогараш ширкати Исмоили Сомонӣ Асри 21. ба навиштаи ин расона, буҷаи сохтмон $30 миллион ташкил медиҳад. ва дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария нависед. Чаро ин дар гирифт? Барои чӣ ин здание 10 сол бозо сохтмон рафта истодааст? Барои чӣ ин хел? Сохтмон 1 сол меравад.